Дӯстат медорам, Бонуҷон. Чӣ кор карда истодаӣ? Худо бизанам, дӯстат медорам. Ту медонӣ, ки ин ошхонаро барои ту харидам. Барои ту шуда ошхоначӣ шудам. Ман барои ту шуда ҳама чиз мешавам, миллиардер мешавам. Бароят ҷонамро медиҳам. Ҳамчу оксигени ман ҳастӣ. Ба ман бигӯ, ту маро дӯст медорӣ? Ё ин ки раҳоям кун, худамро кушам. Ҷаноби Шавкат, чӣ кор карда истодаед? Истироҳат кардистам. Дастамро раҳо кунед, лутфан. Шавкат бо Бону мехӯранд зардолу. Баъди зардолу мехӯранд олуболу. Ҳа, гуфтагӣ бар ин. Кай маро мекашӣ? Расми маро. Бовар мекунӣ, ман дар хобам шуморо тасвир мекардам, ки мисли фаришта зебое. Хайр шуд, аз хоб хестед. Ана ман дар ихтиёри шумо, чӣ тавре ки метавонед. Не, ман вақт надорам, ман бояд расмро тамом кунам. Ото ту вақт меёбӣ, ман пир мешавам. Ин қадар ҳаво инҷо вазнин. Ҳозир, ҳозир. Кӯмак намекунад, беҳтараш тирезаро кушоям. Агар натавонӣ, гӯй наметавонам, ҷои шармаш нест. Дигар рассомҳоям ҳастанд. Гул агар бишкуфад, харидораш бисёр. Бисмилла. Тоба. Ин хеле качоқша нав дидум. Хеле качоқ умуман нестад. Насиба. Мегум, ки мушкили мечхела. Мегум, зеб би бӯи без правила дорӣ. Мечан қасид бӯи без правила меза, Насиба, чун шумо наметонӣ. Не, надидам дар ягон телевизор. Инем ба наздики ку Конор, аку Конор. Вызов додум, телефонаш бехашкаш. Дар интернет нестию? Медонӣ, чӣ хеле вызов додум? Рости, телефонам шод надошт, илтимос, ба ман занг зан. Рӯй кардам, занг назад. Иқа зур бошен, катағои ман мезанед? Мезанам, мада фарқ надорам, ман ақл надорам, қадили бекас мезан. Хай, майли, ага не бега. Чанд сум бошад, мемонам.